салом дӯстони меҳрубони радиои озодӣ соат бо вақти прага 1д аст ва шумо барномаи сархати рӯйдодҳоро тамошо доред имрӯз 24 август аз идомаи тафтиши макони суқути ҳавопаймои хусусии марбут ба гурӯҳи вагнер мегӯем сафар эмомалӣ раҳмон ба қазоқистон зиёд шудани мавридҳои фавд нисбати таваллуд дар тоҷикистон эълони рӯйхати ронандагоне ки пайваста қоидаҳои ҳаракати роҳро вайрон мекунанд ва боздошти як тоҷик ки ба рӯи ҷавондохтари рӯз барои либоси варзишиаш бомушк задааст эмрӯз дар ҳоле ки украина ба ҷашни рӯзи истиқлол омодагӣ мегирад русия шаҳри ҷанубии днепрро мушакборон кард раиси вилояти днепропетровск сергей лисак дар шабакаи телеграмм навиштааст ки бар асари ҳамла пойгоҳи нақлиётӣ тахриб шудааст ӯ илова намудааст дар натиҷаи ҳамла се мард ва чор зани аз сив ду то шасту пан сола ҷароҳат бардоштанд ба навиштаи лисак беш аз даҳ бинои мулкӣ ва аз ҷумла пойгоҳи газ бинои бонк меҳмонхона ва дигар сохтмонҳои маъмурӣ ва истиқоматӣ зиён бардоштанд ба гуфтаи сухангӯи нирӯҳои ҳавоии украина юри иҳнат шаби гузашта русия бо навъҳои мухталифи мушаки балистикии искандар ба ин кишвар ҳамла кард номбурда таъкид намудааст ки яке аз ин мушакҳоро низоми мудофиаи зидди ҳавоии украина хунсо намуд хадамоти иктишофии украина ҳушдор додааст ки эҳтимол дар рӯзи таҷлили истиқлоли украина ҳамлаҳои ҳавоии русия афзоиш ёбанд соби бсуч август тафтиши макони суқути ҳавопаймои хусусии марбут ба гурӯҳи вагнер воқеъ дар вилояти твери русия идома дошт ҳавопаймои эмбрайр 6 шоми бсс август аснои парвоз дар хатсайри москав санкт петербург сарнагун шуд тибқи гузоришҳои расида раҳбари гурӯҳи вагнер евгений пригошен дар рӯйхати мусофирони ин ҳавопаймо будааст хадамоти иштирории русия ба хабаргузории давлатии риановасти гуфтааст ки дар макони суқути ҳавопаймо ҳшҷасад ёфт шудд ташхиси ҷасадҳо ва тасдиқи марги пригожен чизе иброз нашудааст тафсилоти бештари ин ҳодисаро бинандагони азиз дар барномаҳои баъдӣ ва сомонаи радиои озодӣ пешкаш мекунем хадамоти матбуотии президенти қазоқистон қосимҷомарт тоқаев ба хабаргузории таҳси русия иттилоъ додааст ки дар таърихи бисту панҷум то бистшаш август президенти тоҷикистон эмомалии раҳмон бо сафари корӣ ба шаҳри остона рафта дар ҷараёни музокироти сатҳи олӣ ҳамкориҳои тиҷоративу иқтисодӣ нақлиёту лоҷистикӣ ва имконоти сармоягузориро баррасӣ мекунад раҳбарони ду кишвар ҳамчунон дар расми кушоиши рӯзҳои фарҳангии тоҷикистон дар қазоқистон ва намоишгоҳи дастовардҳои соҳаи кишоварзии тоҷикистон иштирок хоҳанд дошт нархи маводи суғд дар тоҷикистон боз ҳам баланд рафт ронандагон мегӯянд дар пойтахт як литр гази моеъ бар ивази то шаш сомонӣ пешниҳод мешавад гуфта мешавад ин нави маводи сӯзишвориро дар баъзе нуқтаҳои фурӯш пайдо кардан имкон надорад бархеҳо пешомадани чунин вазнро ба беқурбшави рубл рапт медиҳанд ва идая ҳам ба монополияи ширкатҳои воридкунандаи маводи сухт воқеа чиз дар як гузориши баъди чаҳорсоат ҳамкорони мо ба шумо гузориш хоҳанд дод вазорати корҳои дохилии тоҷикистон рӯйхати ронандаҳоеро нашр кард ки ба қавли мақомот қоидаҳои ҳаракатро дар роҳ пайваста вайрон мекунанд аммо ҷарима намепардозанд дар ин феҳрист номи дувоздаҳ нафар аз душанбе ва ноҳияи рӯдакӣ сабт шудааст тикову опел ва форду тайота аз навъҳои мошини онҳост маълум нест ки дар миёни онҳо мансабдорони баландпоя ё наздикони онҳо ҳастанд ё не баъзе аз сокинон онҳоро ба сабқати мошинронӣ муттаҳам мекунанд мақомот мегӯяндб ронандагон ба хусус ҷавонон дидаву дониста қоидаҳои ҳаракатро дарроҳ риоят намекунанд аз онҳо хостанд ки қоидаҳоро риоя намоянду аз садамаҳо пешгирӣ кунанд ҳар сол дар тоҷикистон садҳо нафар дар садама ҷони худро аз даст медиҳанд ё бепову даст мешаванд дар охири моҳи июл дар як садамаи пурқурбонӣ дар кӯлоб ёздаҳ кас ҷонбохт мақомот ронандаҳоро ба риоя накардани қоидаи ҳаракат дар роҳҳо гунаҳгор мекунанд ронандагон аз хуб набудани шароит дарроҳҳо шикоят доранд мардум фасодро дар тоҷикистон мизони фавтзиёд ва аммо таваллуд камтар шудааст ба қавли ҷамшед нурмуҳаммадзода раиси оҷонсии умури тоҷикистон дар нимсолаи аввали соли 2023 сабти таваллуд дар тамоми манотиқи кишвар ба ҷуз аз душанбе се фоиз камтар гардидааст инҳам дар ҳолест ки дар ҳамин давра ба қайдгирии афроди фавтида баръакс чр фоиз афзуда 17а ҳазор нафар ҳисоб шудааст бо ин ҳам тоҷикистон аҷиати суръати афзоиши аҳолӣ дар миёни кишварҳои пасошӯравӣ дар ҷои аввал меистад шумораи аҳолии тоҷикистон моҳи июли соли гузашта ба даҳ миллион нафар баробар шуда буд тибқи пешбиниҳои мақомоти тоҷик то соли ду0азру30 теъдоди сокинони кишвар ба да мллин кас хоҳад расид давлати москав як ҷавони бистсолаи зодаи тоҷикистонро бо иттиҳёми авбошӣ боздошт карданд вазорати корҳои дохилии русия мегӯяд шаҳзод ҷурабоев ба задани ҷавондухтари рус ки ба давидани субгоӣ баромада буд гумонбар мебошад ба қавли мақомоти рус либоси варзишии зан ба дастгиршуда писар наомадааст ва бинобар ин ба рӯяш бо муш задааст як раҳгузар аз ҷавондухтар пуштибонӣ карда лаҳзаи баҳсаш бо зодаи тоҷикистонро сабт мекунад телеграм канали баъза навиштааст ки шаҳзод ҷурабоев дар қайд مورد بیمارستان روحی قرار داشته به روسیه نزدیک شوندانش برای گذشتن تبابت آمده است. ва дӯстони меҳрубон чун маъмул дар ин қисмати барнома ру меорем ба қурби асори хориҷӣ дар тоҷикистон ки аз ҷониби бонки милли таин мешавад имрӯз август ҳаз рубли руси 6 сомнив диа нарх дорад арзиши доллард сомонив диам ва вр сомонив5 дирам муқаррар гардидааст хотирасон мекунам ки ин қурби расми аст ва нишондодҳо метавонанд дар бонкҳои тиҷоратӣ фарқ кунанд бинандагони меҳрубон бо ҳамин нашри навбати сархатти рӯйдодоро хулоса мекунем чрсоатбадшу барномаи ахбори озодӣ мунтазирем рӯзи хуб дошта бошед